Нурулло Алиев дар мусобиқаи UFC Fight Night 265 ки дирӯз дар Қатар баргузор шуд ғалаба кард. Паҳлавони бебохти тоҷик бар рақиби худ аз Бритониё Шембрук ки нахустин баромади худро дар UFC дошт пирӯз шуд. Ин ҷанги сеюми Нурулло дар лигаи UFC ба ҳисоб меравад. Нурулло Алиев тавонист ки 3 раунди пурраро бо бартарии худ анҷом диҳад. Дар натиҷа доварон бо қарори якдилона ғолибиятро ба ӯ доданд. ҳоло рекорди Нурулло ба 11-0 баробар шуд. пас аз ғалабаи Нурулло Алиев дар UFC як навори таъсирбахш паҳн шуд ки ҳамаро мутаассир кард. дар он дида мешавад ки Нурулло пас аз пирӯзӣ натавонистааст ки чашмашро нигоҳ дорад. ин ашкҳо ба ёди падари маҳрумаш буданд ки тақрибан ним сол қабл аз олам даргузашта буд. мо ба Нурулло ва тамоми хонаводааш сабри ҷамил мехоҳем ва барои ин пирӯзӣ табрик мегӯем. салому алайкум дӯстонони ММА, ба канали мо хуш омадед ва мо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. Арман Сарукян рақобати худро дар Қатар бо пирӯзии калон анҷом дода нишон дод ки чаро ӯ дар вазни сабук ҷойи аввалро мегирад ва дар мусобиқаи UFC Fight Night 265 бар ДН Хукер ғалабаи сазовор ба даст овард. муҳорибат дар раунди дуюм ба анҷом расид. Сарукян аввал рақибашро ба замин бурд, баъд ба мавқеи боло гузашт ва ниҳоят бо як усули буғӣ кардан Хукерро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳатто дар раунди якум ҳам Сарукян дар ҳолати истода аз Хукер хеле қавитар буд. ин ғалабаи аҷиб Арманро бо рақобати қаҳрамонӣ хеле наздик мекунад. наворе дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд ки баъд аз анҷоми мусобиқаи UFC Fight Night 265 дар Қатар, қаҳрамони UFC Хамзат Чимаев ба тарафи ҷанговари ирландӣ Иан Гарри ҳаракат карда ӯро тела медиҳад ва дар ҳолати баландгӯӣ бо ӯ суҳбат мекунад ки ин боиси таваҷҷӯҳи зиёди мухлисон гардид. бояд гуфт ки Иан Гарри дирӯз дар ҳамин мусобиқа бар рақибаш Белал Муҳаммад бо қарори якдилонаи доварон пирӯзӣ ба даст оварда буд. Гарри дар бораи ин муноқиша чунин гуфт: ман аввал Сарукянро табрик кардам, баъд ба Хамзат наздик шудам ва пурсидам: боз кай рақобат мекунӣ? ӯ гуфт ки намедонам, вале ҳама вақт омода аст. баъд посбон дар байни мо истод ва Хамзат мисли кӯдак рафтор карда маро тела дод. ман ба ӯ рӯ оварда гуфтам: ту қаҳрамони ҷаҳон ҳастӣ, чаро мисли кӯдак рафтор мекунӣ? ту ғалабаи дӯстатро паст мекунӣ. ором шав ва эҳтиром нишон деҳ. худнишондиҳӣ рафтори хуб нест. ту аллакай қаҳрамонӣ. ин лозим нест. мард бош. рӯзе мо ҳатман бо Чимаев вомехӯрем, вале ман омодаам ки ӯро аз гӯштин партофтан боз дорам. ин буд дӯстон видеои имрӯзаи мо. хайр то видеои навбатӣ. Так, здесь у нас одна и та же модель, немного в разных исполнениях. Первая пара скомбинированная из черной зернистой натуральной кожи, черной замши, коричневая кожа-подкладка внутри и двухцветная подошва из материала ТЭП. Насущная часть прошита. Такая же модель из гладкой черной кожи полностью и бело-серое исполнение на бело-серой подошве. Сшить данную модель можно в любом цвете из любого материала на ваше усмотрение. Шьем с 39 по 44 размерный ряд.